Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо, интернет-магазини мо ва дар наҷа тамошобино бинем ки чизеш муда маъқулай, ҳама нархҳо арзон шудагиянд ба шарофати соли нав. Скидкаҳои беҳад калон кардагиянд, ҳама либосо да ҳама да сатро да румоло да чизе ки дар кораетона шумо метавонед ки дар комментария бинависен, шумо да мо ҷавоб медиҳем. Доставкаш бати ҳамаи чӣ то дари хонатона мерасад. Главное шумо амҷа ягон чи интихоб кунед ва дар комментария бинависед. Рақамҳои телефон ҳасташ, шумо метавонед ки дар WhatsApp бинависед ва маълумоти бештар бигиред. Акӯ дӯстони азиз, тамошо кунед ҳама борора чизе ки шумо дар мақулад дар комментария бинависед. мо шумо да ҷавоб мегем, нашоти нарх, нашот доставка ва умуман дар бораи ҳамин чизе ки савдода ҳастанд.